сол то сол аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи тандурустӣ диққати ҷиддӣ зоҳир мегардад. Аз ҳамин лиҳоз масъула барои беҳтар гардонидани фаъолияти марказҳои саломатӣ ва беморхонаҳо таҷҳизотҳои наву замонавӣ аз давлатҳои хориҷа ворид карда шуда, аз буҷаи давлат низ маблағ ҷудо карда мешавад. Маркази стоматологии шаҳри Турсунзода низ аз соли 2011 инҷониб ҳамчун маркази стоматологии шаҳрӣ фаъолият дорад. дар давоми чанд соли фаъолияти худ ин марказ борҳо таҷдид гардида, таҷҳизотҳои муосир аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон ворид карда шудааст. ҳамчунин ин марказ дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон ва дастуру супоришҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар кору фаъолияти худро ба роҳ монда, дар самти расонидани кӯмаки тиббӣ ба сокинони шаҳри Турсунзода саҳми худро мегузорад. Директори маркази стоматологии шаҳри Турсунзода Рустам Миров доири фаъолияти марказ чунин иттилоъ дод. маркази стоматологии шаҳри Турсунзода соли 2011 таъсис ёфтааст бо қарори раиси шаҳри Турсунзода ва аз ин ҷониб бо барномаи кафолатҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба ноҳияҳои таҷрибавии ҷумҳурии тоҷикистон амал мекунад. мо дар асоси конститутсия ва қонунҳо дар бораи ҳифзи саломатии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва инчунин дастурамалҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон бо самтҳои дигаре ки ба мо нишон дода шудааст кори худро пеш мебарем. бояд тазаккур дод ки дар маркази стоматологии шаҳри Турсунзода 76 нафар кормандон кору фаъолият мекунанд ки аз ин теъдод 15 нафарашон табибони дараҷаи олӣ, 4 нафар дараҷаи якум, 2 нафар мутахассисони ҷавон ва 1 нафар авлучии тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. Инчунин ҳуҷраҳои тамизкунӣ бо таҷҳизотҳои ҳозиразамони олмонӣ муҷаҳҳазонида шудааст. асбобу лавозимотҳои тиббӣ низ дар қуттиҳои махсус нигоҳ дошта шуда, табибони марказ аз маводҳои яккаратаи стоматологӣ ба таври васеъ истифода мебаранд. давоми соли 2017 мо бо як қатор пешравиҳо ноил гаштем. таҷҳизотҳои навтаринро гирифта барои пешравии корамон онро истифода мебарем. инчунин яке аз таҷҳизотҳое ки рехтагирӣ мегӯянд онро дар стоматология мо инро дастрас кардем ва барои пешравии корамон албатта ин як таконе хоҳад буд. дар самти хизматрасонии аҳолӣ мо ҳама вақт пеш аз ҳама профилактика ёки пешгирии бемориҳои стоматологиро дар шаҳри Турсунзода амалӣ месозем ва мо бояд ки бисёртар кор барем ки бемориҳои стоматологӣ бисёртар паҳн нашаванд ва камтар шаванд. аз ҳамин лиҳоз мутахассисони мо мутахассисони варзида мебошанд ва барои сиҳатии омма шабу рӯз хизмати худашонро дариқ намедоранд. дар 9 моҳи соли 2017 ба ин марказ 23081 нафар беморон муроҷиат карданд ки ба ҳамаи онҳо аз ҷониби табибони марказ кӯмаки тиббӣ расонида шудааст. бояд қайд намуд ки рушду такомули ин соҳаи ҳаётан муҳим масъула дар зери назорати роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта, ҷиҳати беҳтар гардонидани хизматрасонии тиббӣ дар муассисаҳои тандурустӣ тадбирҳо андешида мешавад.